ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Дар имрӯза видео мошинои фурӯшӣ. Видеонаворро то охира тамошо кунед. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. Мошино аз 07 сар шудагӣ то аудио ҳастанд. Шумо дар комментариро нависонда будед, ҳаваи мошиноҳоро ҳам дар ҳамин ҷо ҳузур доранд. Барои дастгирии мо дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика биҷиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. мошини фурӯшӣ Лада Перора. соли бароришаш 2012. объем мотор 1.7. коробка передач механик. сӯзишворияш бензини холӣ. кузов седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола документ дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 45,000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои мошинои заминҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2114. соли бароришаш 2006. сӯзишворияш бензин. объем мотор 1.5. коробка передач механик. кузов хачӯбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола документ дорад. тонировкашам яксола. мошинча тозаак аст, чихе ки шумо дар суратҳо дидестед. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 27500 сомонӣ. боз саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. соли бароришаш 2008. сӯзишворияш бензин. объем мотор 1.7. коробка передач механик. кузов седан. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошинча тозаак аст, 4 баллондашам навай. документоша нав кардагиянд. нархаш 27000 сомонӣ. боз саводо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Hyundai Starex. соли бароришаш 2000. объем мотор 7.0. коробка передач механик. сӯзишворияш газ ва бензин.
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Яксола документ дорад. Документоша нав кардагиянд. Мошинча тозаак аст. Чӣ ки шумо дар суратҳо дидестед. Нархаш 61000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Toyota Camry. соли бароришаш 2012. Объем мотор 2.5. коробка передач автомат. сӯзишворияш бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад ва яксола танировка. мошинча тозаак аст. чӣ ки шумо дар суратҳо дидестед, ин намихи мошин тозаак аст. нархаш 130000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Lexus. соли бароришаш 2010. объем мотор 3.5. коробка передач автоматика. сӯзишворияш бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад. мошинча тозаак аст. нархаш 175000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошед, дар пеши мошин бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Audi A6. соли бароришаш 2014. объем мотор 3.0. коробка передач автоматика. сӯзишворияш бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. документош 100% аст. мошинча тозаак аст. чӣ ки шумо дар суратҳо дидестед. нархаш 240000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. мошини фурӯшӣ Mercedes Sprinter. соли бароришаш 2002. объем мотор 2.5. коробка передач механик. сӯзишворияш дизел. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳозир дар трассаи 46 гаштестай. мошинча тозаак аст. срочно фурӯхта мешавад.
соҳиби мошин срочно пул лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯша. Нархаш 91,000 сомонӣ. Харидори конкретно занг зана, бо савдо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. ҳазор раҳмат, ки то охира қатъи мо ҳамроҳ будед. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротонро дар комментария бинависед. Видеоро паддилица кунед. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Хайр дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.